салом бинандагони гиромӣ, боз мегзарем ба романи ёруни восеъ боби 33. хонанда медонад ки хидматгори қодирқулбои қушқалагӣ хабари марги ногаҳонии хоҷаашро ба Норимбой қудояш расонд. хонанда боз медонад ки вақте қосид ба меҳмонхонаи Норимбой ворид шуд, соҳибхона дар он ҷо танҳо набуд. бо оқсақолони деҳ бо ҳаққу ҳамсоягон менишаст. баъди гусели қосид рӯ ба мулло Абдураҳмон овард Норимбой. домулло қодирқулбои раҳматӣ ҳар хел буд набуд аз дори дунё гузашт. мо ба воситаи Юлдузхони духтараш ба ӯ хешшуд пайванд шудем. дар ҳузури намояндагони ҳукумат ва маҳкама аз баҳри духтараш гузашта буд. ба таври дигар гӯем оқаш карда буд. дар ин сурат мо келинамонро, духтари қодирқулбойро ба сари мурдаи падараш барем. кору рафтори хуб мешавад ё на? мулло Абдураҳмон аввал каме сукут варзида, пас он гуфт: мулло Норимбой муҳтарам, одамизод дар сари қаҳр ҳар чӣ мегӯяд, ҳатто аз сари худ мегузарад. Қодирқулбой дар он вақте ки Юлдузхон духтарашро оқ кард, аз худ бехуд буд. намедонист ки чӣ мегӯяд. акнун ҷон ба ҷонофарӣ додааст. дар зиндагӣ ҳар чӣ гуфта буд соқит шуд. он гуфтаҳо дигар қурбе надоранд. бой бобо, шумо худатон одами оқилу ҳушманду мукаррамед. шуморо насиҳат кардани ман зарурат надорад. ба сари мурдаи падараш бубаред келинатонро. агарчи хунук аст, охирин бор бояд бубинад рӯи падарашро. ин рафтори шумо кори накӯ ва хайру савобе мешавад. бародарони Норимбой ва ҳаққу ҳамсояҳо гуфтаҳои мулло Абдураҳмонро дастгир карданд ва таъкид намуданд, ки духтар ҳатман бояд ба сари мурдаи падараш биравад. Сарихон ки ҳамон лаҳза аз куҷое пайдо шуда буд, Норимбой фармудаш, ки зуд амаашро гирифта орад. Сарихон зуд аз пайи супориши падар шуд ва амаашро баъди андак ба ҳавлияшон ҳозир намуд. Норимбой аз апаш хоҳиш намуд, ки ба хонаи кӯдакон дарояд. ӯ низ расида меояд. апаш бо ҷияну келинҳояш ҳанӯз ба пуррагӣ салом алейк накарда буд, ки Норимбой ба хона ворид гашт. баъди ҳолпурсӣ кардан, кампири Фотима ба ҷои нишондодаи келинаш, зани Норимбой нишаст. медонед апа, барои чӣ ташвишатон додам? гуфт Норимбой. неку, акнун ба изтироб афтод кампир. Норимбой ба зану фарзандонаш фармуд, ки як муддат онҳоро апаву додаро танҳо гузоранд. ҳама ба хонаи дигар гузаштанд. апа, Қодирқулбои худоямон ҳамин пагоҳи бандагиро ба ҷо овардааст, гуфт Норимбой. нахот, ҳамин тавр шудааст апа. касал буд ки? ба фикрам касал ҳам набуд. инро кӣ гуфт ба ту? пештарак Кимсанқули хидматгораш омада буд. хабари мурдаашро ҳамон кас овард. ҷаноза кай мешудааст? пагоҳ баъди пешин, ҷавоб дод Норимбой ва илова кард: шуморо барои он ҷиғ задам, ки Юлдузхонро ба ҷаноза барем ё не. роҳи ҳамон оқибат ҳамон тараф аст. баъди хеле сукут гуфт кампир: касе аз аҷал намераҳад, вале Юлдузхонро ҳатман бурдан дар кор аст. пас бо Юлдузхон шуморо ҳам рафтанатон зарур меояд. агар хоҳишатон бошад, албатта меравам, розӣ шуд кампири Фотима. худатон медонед апаҷон, ки дар байни занҳо ҳастанд касоне, ки баробари Юлдузхонро диданд, дарав ба таънаву маломаташ медароянд. гуфт Норимбой. шумо аз бараш ҷудо нашавед. ман ба фаҳму фаросат ва забондониву ҳозирҷавобии шумо бовар дорам. ҳамин ки бо таънаву маломат сар карданд, зуд пеши роҳашонро мегиред. агар худо забонамро нагираду ақлу фаросатамро нарабояд, ман дар як дам ин гуна занони шӯрангезро дар ҷояшон мешинонам, ваъда дод кампир.
кампири фотима дар ҳақиқат зани бофаҳму фаросат буд. касе агар дар ҳаққи хоҳ зане ва марди ғайбате мекард ё танае мезад ба сухандонӣ зуд ба зуд пеши роҳашро мебаст. дар хами туғ мегуфтанд ки агар Норимбой сардори мардони деҳа бошад, пас оимхола ӯро ҳамин тавр меномиданд сарвари занонашон аст. абҳав додар боз аз ину он маслиҳат намуданд. ҳини суҳбат кампири фотима ба Норимбой гуфт: додарам Қодирқулбой, ҳар гуна одаме ки буд аз дун гузашт. мову ту тавассути духтараш пайвандаш шудем. ҳоло рӯз барвақт аст. чӣ мешавад ки Юлдузхонро гирему ҳозир ба роҳ бароем. ҷанозахонони дигар паго рафтан мегиранд. бисёр маслиҳати хуб додед апай, лекин мо ин хабари мудҳишро ба келинамон чӣ тавр бирасонем, гуфт Норимбой. ҳеҷ гап не. дили додарашро пур кард кампири фотима. ман ба ӯ мефаҳмонам ки падаратро андак тобаш гурехтааст ва таъин кардааст ки духтарам ба аёдатам ояд. вақтам хуш мешавад, гуноҳашро мебахшам. бо ҳамин роҳ кампир фотима Юлдузхонро ба рафтани хонаи падараш розӣ кунонд. Норимбой ба Сарихон фармуд ки аз пода як ҷувонаи 5-солаи фарбеҳро шохбанд зада гирифта биёрад. ҳамин шуду бо сару савғо Норимбою келинаш, акаҳояш ва Сарихон ҳамон рӯз намози шом ба Қушқалъа рафта расиданд. меҳмононро нахустин шуда Кимсанқули хидматгори хонаи Қодирқулбой истиқбол гирифт ва давида рафта ба ҳамномаш Кимсанбои писари калони Қодирқулбои марҳум хабар дод. Кимсанбой аз омадани Норимбой бо аҳлу авлодаш хеле шод шуд. додарон ва хешовандонашро фармуд ки аз қафою биёянд ва ба истиқболи меҳмонон бароянд. 3-4 ҷавон зуд баромада аспони меҳмононро ҷилавдорӣ намуданд. занонро ба ҳавлид, мардонро ба роҳбалади Кимсанкул ба меҳмонхонаи Амирқули бародари маҳрум ки дар ҳамсоягӣ мезистанд гирифта бурданд. меҳмонхона барои қабули меҳмонон омода буд. ҳар кас ба ҷои худ гузашта нишаст. вақте ҷобаҷо шуданд, Норимбой ба сӯи мулло Норимбой мулло Абдурахмони ҳамдиҳаашро низ бо худ оварда буд. як нигоҳи манидорона афканд. мулло интизори ҳамин ишора буд, магар ки ба унвони Кимсанбой гуфт: додарам, дунё ҳамин аст. ҳамаамон дар ин дунё амонатем. пасу пеш мегузарем. дар пеши назари фарзандон ва хештабонон фавтидан ин худ як давлат аст. ҳамаамон бо иззату ҳурмат ва обрӯ бо хок месупоранд. аз ин маҳзун шудан лозим нест. ҳар лаҳза ба даргоҳи Худованди мутаол шукр овардан зарур аст. додарам, миёнҳоро маҳкам бубандеду падарро ба обрӯ Муҳаммадӣ бигузаронед. сипас аз боло карда сафари мӯйсафед нек бод. ба зиндагон умри дароз ато кунад, худо гуфта омин кард. ҳама нишастагон пайравиаш намуданд. ҳамин дам Норимбой гӯё чизе ба хотираш расида бошад, аз ҷояш парида хесту ба Сарихон гуфт: додарат бо буққа куҷо шуд? Сарихон шитобон назди дарвозаи Қодирқулбой рафт. дид ки додараш болои аспу банди буққа дар даст истодааст. дар ин лаҳза Кимсанбой низ аз меҳмонхона баромада аз қафои Сарихон омада буд. ин буққаро ба ҷанозаи маҳрум овардем, гуфт Сарихон ба Кимсанбой ба оҳанги шармгинона. дар куҷо бандемаш? ҳамин замон Норимбой низ ба акааш пайдо шуда пурсид ки аспонашро дар куҷо баста бошанд. аспон дар ҳавлиянд, ҷавоб дод Кимсанкули хидматгор, дар ҳолате ки банди буққа дар дасташ буд. вақте Норимбой суроғи аспонашонро кард, Кимсанкул банди буққаро ба дастаи писарбачае ки ногаҳон он ҷо пайдо шуда буд бидод. худ ба Норимбою бародаронаш тарафи аспон роҳӣ шуд. Кимсанкулбой писари Қодирқулбой низ ҳамроҳашон буд.